ассалому алайкум ба тамоми тамошобинон ва обуначиёни канали Савдо Официал. Бародарони азиз, мо ин навбат 7 мошини беҳтаринро баҳри шумо ҷамъоварӣ намудаем, ки ин лаҳза пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, обуна шуда замгачаро пахш намоед, то ки аз видеои навбати мо бехабар намонед. бародарони азиз, видеоро лайкгузорӣ кунед, фикри худтон дар комментария бинависед ва видеоро бошад поделиться кунед. дӯстони азиз, агар шумо хона замини фурӯшӣ дошта бошед, айни ҳол рақамҳое ки дар рӯи экрани шумо ҳаст дар WhatsApp метавонед барои мо равон кунед. мо бошад реклама мекунем. якумин мошини мо Opel Vectra мебошад, ки соли байроишаш 2001. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нави сӯзишвориш гази бензин, объём моториш 1.8 литр, кузовиш седан, пробегиш бошад 125000 км. коробка передачаш автомат, нархаш 53000 сомон. соҳиби шудагие ки харидори амин бошад, занг бизанад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос 927 85 85 35. дуюмин мошин Opel Zafira мебошад, ки соли байроишаш 2007. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш дизел, яъне солярка, кузовиш мемивен, объём моториш 1.9 литр. пробегиш бошад 145000, нархаш 67000 сомони тоҷикӣ. соҳиби шудагие ки илтимос бисёр занг назанем, фақат харидории амиқ занг занад. рақамҳо барои тамос 987 98 77 20. сеюмин мошини мо Opel Astra F мебошад, ки соли байроишаш 1995. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш газу бензин мебошад, кузовиш седан, объём моториш 1.6 литр. коробка передачаш механика, нархаш 28000 сомон. варианти алишин надорад, фақат харидории амиқ занг занад. сурош нафрохта мешавад. рақамҳо барои тамос 918 78 95 78. чорумин мошин Volkswagen Polo мебошад, ки соли байроишаш 2012. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш бензини холе, кузовиш седан, объём моториш 1.6 литр. коробка передачаш автомат, нархаш бошад 70000 сомон. рақамҳо барои тамос 918 15 77 75. панҷмин мошин ВАЗ 2114 мебошад, ки соли байроишаш 2006. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нави сӯзишвориш гази бензин, кузовиш хачбек, объём моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. нархаш бошад 15000 сомон. рақамҳо барои тамос 007 11 76 59. шашумин мошин Hyundai Elantra, соли байроишаш 2018. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш бензини холе, кузовиш седан мебошад, объём моториш 2 литр, пробегиш 51000 км, коробка передачаш автомат. мошин пол комплектатсияш қатъия, нархаш бошад 145000 сомон. вариантҳои алишин надорад. рақамҳо барои тамос 30 30 27 31. маълумоти бештарро метавонед аз хили соҳибаш дастрас намоед. ҳафтумин мошин Nissan Maxima мебошад, ки соли байроишаш 2003. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш бензин, кузовиш седан мебошад, объём моториш 3 литр, коробка передачаш автомат, нархаш 55000 сомон. телефонҳо барои маълумоти бештар 909 99 80 90.
دوستان عزیز، نگفته نماند که دستگیری شما پیشروی نمی باشد. برای دستگیری نمودن در کانال ابونه شده، زنگولچه را پخش نمایید، لایک های بیپول رو زیر کنید تا که دیگران ویدیو نوارای ما رو تماشا کنند. باقی سربلند و خانواده باشید.